дар соли 2022 муждани тоҷик Муҳаммад Ёқубов ду бор ҳунарнамоӣ кард. дар яке шикаст хӯрда рақобати дигарро бо пирӯзӣ ҷамъбаст намуд. Мавсуф имсол нақшҳои зиёд дошта ба набардҳои нав омода мешавад. дар бораи ин ва дигар мавзӯъҳо ҳамкорамон Парвина Ашурзода бо ӯ суҳбат намуд ки фишурдаи онро манзури шумо мегардонем. 20 набард, 19 ғалаба ва 1 бохт. ин ҳам корномаи яке аз мужданони маъруфи тоҷик Муҳаммад Яқубов аст. шумо дар Тоҷикистон ба бокс рӯ овардед, дар ин ҷо машқ кардед тӯли солёни сол, вале бо талаботи рӯзгор рӯ овардед ба муҳоҷират ва ба Федератсияи Россия рафтед. дере нагузашта боз баргаштед ба бокс. ҳамин лаҳзаҳоро каме шарҳ диҳед. Чӣ гуна гузаштанд, чӣ гуна суда гирифтанд ва чӣ гуна ба ин тасмимҳо расидед? Россия барои кор кардан рафта будам. Камтар кор кардан, баъд бокс ба шавқам буд, инҷо баромад карда будам. ҳайсаби ҳамин хостам ба бокс равам. Баъд рафтам поддержка кардам онҷода. Баромад кардам, баромада сар кардам. Чӣ гуна роҳ ёфтед ба Амрико? Амрико мана гуфтанд Америка мерӣ, подготовка. Баъд ман гуфтам мешавад Фреди Роуч пеш равам тренер. Гуфтам мы попробуем договориться с ним. Гуфтам договор кардам. Баъд Фреди Роуч гуфтанд дид боёта, гуфт қабул кард биё. Баъд мо рафтем. Барои чӣ маҳз Фреди Роуч? Тренери беҳтарин ба фикрам. суханоне ки доимо Фреди Роуч ба шумо мегуфт, кадом суханон? Дилочи. шумо бо кадом забон суҳбат мекардед? Мо забони русӣ қатӣ через бо тарҷумон? Тарҷумон, бо тарҷумон. мехоҳед рақобатҳои худро дар Амрико доир кунед, чун аксари рақобатҳои шумо маҳз дар Россия аст? Бояд бои ояндам дар Амрико шавам. дар Амрико бо кӣ? қатӣ бо ози бразилец буд, ай Бразилия, олимпийский чемпион. Бояд отборочный бой ҳамон ки занем. 19-умин рақобате ки баргузор кардед дар тӯли фаъолияти касбӣ, дар ҳамон ҷо шикаст хӯрдед бо Шаки Фостер. Американец. чӣ боис шуд ки шумо дар ҳамон ҷо натавонистед ғалаба кунед? Ман фикр мекунам баъд аз весагонка вастанавӣ шудам, успеҳ накардам, на вастанавӣ нашудам. чӣ қадар вазни худро кам кардед пеш аз рақобат? Он вақт ба фикрам 14 кило. яъне ҳамин чиз мушкилӣ шуду шумо натавонистед? ман вақте бой додам, ман шикаст нахӯрдам, ман медонистам ки ман агар саломатим нағз мебуд метонистам бурида. худи Муҳаммад Ёқубов бо кӣ мехоҳад амин муштоқи, яъне ташнаи рақобат бо кадом мушдан аст? Бештар мехостам ба ҳамин реванш кунам қати ҳамин Фостер. ин имкон дорад? Агар ваям бояша бурад, вай чемпионский бой мекунам зин, манам ин боя бурам, ман бояд обязательно претендент шавам, бояд обязательно защита кунам титулаша қати ман. мо умед дорем ки реванш мешавад ҳатман. мо ҳам дар ин ҷода ба шумо муваффақият мехоҳем. бокс пеш аз ҳама барои шумо чист? як манбаи даромад ё чизи дигар? ҳамаш. яъне ҳозир шумо ягон ҷо дигар кор намекунед? Не. ҳамаш аз ҳисоби бокс аст, ҳамин не? хуб, пас аввалин даромаде ки аз ҳисоби бокс гирифтаед чӣ қадар буд ва кай буд? аввалин даромад 20,000 рубл буд. як кун боям. ин кай буд? 2015 буд. барои ҳар як мухлиси шумо бисёр шавқовар аст донад ки Муҳаммад барои як ғалабааш чӣ қадар ҷоиза пулӣ мегирад? барои зиндагӣ мерасам. барои танҳо зиндагӣ рӯзгор, барои тамрин, машқ, барои инҳо чӣ? барои инҳо сарпарасту дорам. сарпарастҳо кӯмак мекунанд. чӣ нақшаҳо доред дар оянда? чӣ мақсадҳо ҳаст? нақшаҳо ҳозир машқа давом додастам дар Тоҷикистон.
бояд амрико равам. Моҳи апрел май ба гуфтанд бой дорӣ қатъи бразилец бо 100% маълум не. Барои ҳамин машқ кардастам, инҷа тайёрӣ дастам. Баъд мерам Америка, унҷо тайёрӣ унҷо мебинем. Ба наздикӣ номи ҳарифам маълум мешавад. касе бошад омода ҳастед ҳамин тавр? Конечно. наметарсед, ҳарос надоред аз Не. ҳеҷ кас? кадом рақиб ҳаст ки шумо намехоҳед ки бо ҳамон рақобат кунед? ҳаст ҳамин хел? Хеле нест. нест. Мехоҳам ҳамаш хати бо. дар яке аз мусоҳибаҳои худ гуфтед ки агар бо Шавкат Раҳимов шумо рӯбарӯ кунанд дар ин шумо рақобат намекунед. Не. барои чӣ? барое ки мо додар ҳамшаҳрӣ ҳамватан мега ҳамватанӣ якҷо қити зиндагӣ мекунем, якҷо қити машқ мекунем. Ака уко. яъне барои шумо ин қобили қабул нест ки бо акаи ё бародари худ рақобат кунед. як-ду сухан баҳри мухлисон бигӯед дар охир, чун бениҳоят мухлиси зиёд доред ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар хориҷ аз кишвар. ман ифтихор мекунам ки дар Тоҷикистон таваллуд шудам. мардуми тоҷик, мардуми ватанам мана дастгирӣ мекунанд, пеш аз ҳама ҷаноби олӣ дастгирӣ мекунанд. ман ифтихор мекунам. дар ҷавоб мехоҳам номбардори ватан шавам, мухлисони худро ноумед нагардонам. ташаккур. раҳмат.